салому дуруд ба Мухлисони Барселона ва канали СО<silence>ИБИ. Дар Барселона айни замон 6 муҳофизатгари марказӣ вуҷуд дорад ва бошгоҳ тасмим гирифтааст ки се тои онҳоро баъди анҷоми мавсим аз даста ҷавоб медиҳад. Аммо киҳоро? Барселона эҳтимолан нокомии худро барои трансфери Холланд пазиру ва акнун тамоми диққаташро барои ивазкунандаи ӯро пайдо кардан роҳандозӣ намудааст. Яке аз вариантҳои асосӣ Маркус Решфорд, амлагари Манчестер Юнайтед мебошад. Хушхабар барои мухлисони Барселона: ҳарчанд ки каталониҳо Педриро то охири мавсим аз даст доданд, вале дар бозии навбатӣ бар зидди Малёрка баргаштани Ансу Фати ба нақша гирифта шудааст. Имрӯз дар бораи хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. Аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасонӣ кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷамъ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди СО𝖻БИ соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи Бози дар коментария. Ба ҳама муваффақият. Дар Барселона айни замон 6 муҳофизатгари марказӣ вуҷуд дорад. Жерар Пике, Эрик Гарсия, Рональд Араухо, Климан Ланглес, Маълум ва Оскар Мингеса. Хави хоҳиши пурқувват намудани канорҳои хатти муҳофизаро дорад ва барои канори рост Сезар Аспиликуэта аз Челси интихоб шуда буд, аммо баъди он ки Аспиликуэта дар 30 бозии Челси иштирок кард, дастаи лондонӣ ба таври якҷониба шартномаи ӯро ба муҳлати 1 соли дигар идома дод. Аммо то ҳол масъалаи гузариши Сезар ба Барса қатъ нагардидааст. Барои канори чап Матео Алемани Хосе Луис Гайеро интихоб карда буд, вале шубҳанок аст ки трансфери ӯ амалӣ гардад. Барселона намехоҳад ки барои канори чапи дифоъ маблағи зиёд масраф созад, зеро Жорди Алба бе ягон шакку шубҳа муҳофизатгари асосӣ дар ин мавқеъ дар мавсими оянда мебошад. Якчанд варианти пурзур намудани канори чап Хави Галан, Алекс Телес, Грималдо, Талиафико ва Алекс Марено мебошанд. Аз 6 муҳофизатгари марказӣ Климан Ланглес, Самуэл Умтити ва Оскар Мингеса баъди анҷоми мавсим ҳатман бояд Барселонаро тарк намоянд ва ба ҷои онҳо аллакай ройгон Андрес Кристенсенро Барселона ба имзо расонидааст. Баҳсҳо оиди ба имзо расонидани Кристенсен дар Барселона хеле зиёданд ва бисёриҳо трансфери ӯро бо Дмитрий Чегринский муқоиса мекунанд ки дар гузашта ба маблағи гарон ӯро харидорӣ намуданд, вале ӯ дар Барселона тамоман муваффақ шуда натавонист. Айни замон Кристенсен ба тамоми талаботи Барселона ҷавобгӯ аст. Танҳо туши калон дорад, ҷисман қавӣ аст, бо пой хеле хуб кор карда тӯбро сус идора намекунад ва таҷрибаи кофӣ дар бозиҳои бузург дорад. Аммо бозиҳои охири ӯ бар зидди Реал Мадрид ва Арсенал оиди ҳунару маҳорати Кристенсен шубҳаҳои зиёдро эҷод кард. Илова бар ин, маоши ӯ дар Барселона ки 5.5 миллион евроро ташкил медиҳад, норозигиҳои зиёдро дар байни футболбозоне ки бояд шартномаашонро бо Барселона идома диҳанд ба бор овард. Баъди расонаӣ шудани маоши Кристенсен футболбозон ҳайрон монданд ки чаро онҳоро бо баҳонаи буҳрони иқтисодию набудани маблағ маошҳояшонро ихтисор мекунанд. Аммо ба футболбози нав чунин маошро раво мебинанд. Ин амалҳои роҳбарияти Барса ба рӯҳияи бозингарон дар мавсими оянда хеле таъсири бад мерасонад. Барселона эҳтимолан нокомии худро дар трансфери Эрлинг Холланд пазиру ва акнун диққаташро барои ивазкунандаи ӯро пайдо кардан ҷалб намудааст. Ҳамлагари 24-солаи Манчестер Юнайтед Маркус Решфорд зери назорати бошгоҳи каталонӣ қарор гирифтааст ва сармураббии нави Юнайтед Эрик Тен Хаг гуфтааст ки дар сурати пешниҳоди арзанда кардан барои трансфери Решфорд ба фурӯхтани ӯ розигӣ медиҳад. Дар Барселона футболбози универсалӣ будани Решфордро бисёр қадрдонӣ мекунанд. Маркус истеъдоди олӣ, суръати баланд дорад ва ҳамчун ҳамлагар голҳои зиёд мезанад. Худи ӯ барои гузариш ба Барселона зид нест, аммо аз нигоҳи иқтисодӣ шубҳанок аст ки Решфордро Барселона ба имзо расонида тавонад. Дар мавқеи Решфорд, яъне амлагари канори чап дар Барселона айни замон Мартин Брейтвейт, Мемфис Депай, Ферран Торрес вуҷуд дорад. Илова бар ин, Ансу Фати бояд ба наздикӣ ба ҳайат баргардад. Акнун суол ба миён меояд ки чӣ гуна онҳоро истифода мекарда бошанд. Ферран Торрес дар 20 бозӣ 7 голу 6 партофти головар дорад, ҳарчанд ки дар 4 бозии охираш ягон маротиба зарбаҳояш дақиқ ҷониби дарвозаи ҳариф нарафтааст. Мемфис Депай бошад то ҳол беҳтарин нишонзани Барселона боқӣ мондааст. Агар Решфорд биёяд, бояд ками кам ду футболбозро аз ин мавқеъ ба фурӯш гузоранд. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. мувофиқи хабари нашрияи АС ҳамлагари Барселона Ансу Фати метавонад дар бозӣ бар зидди Малёрка ки рӯзи 1 май баргузор мегардад иштирок намояд. Тибқи хабари манбаъ дар бошгоҳи каталонӣ интизор доштанд ки Фати барои иштирок дар бозӣ бар зидди Райо Великано омода мешавад, вале роҳбарияти Барселона дар охир тасмим гирифтанд ки иштироки ӯро дар бозиҳо ба таърих гузоранд. Ба ҳар ҳол Фати метавонад ки бо боварии комил дар бозии навбатӣ муқобили Малёрка ширкат кунад. Хотиррасон менамоем ки Ансу Фати дар бозӣ бар зидди Атлетико
Атлетик дар дақиқаи 61 аз курсии эҳтиётӣ ворди майдон гашта баъди 35 дақиқа боз ҷароҳат бардошт ва бо ашки чашмон майдонро тарк карда буд. Ҳамлагари ҷавони Барса ин дафъа бояд ҷарроҳӣ мешуд, вале ӯ аз ин кор даст кашид ва роҳи муолиҷаи ҷароҳаташро интихоб карда буд. Ҳарчанд ки футболбоз бо намояндагони гуногуни Барселона аз ҷумла бо доктор Рикард Пруно ва Хави мулоқот намуд ва онҳо ба Фати машварат доданд ки беҳтарин роҳ ҷарроҳӣ кардан аст, аммо ҳамлагар ба ин кор розӣ нашуд. Баргаштани Фати бисёр хабари хуш аст, вале ӯ аллакай бори дуюм аст ки айнан аз ҳамон як ҷароҳати бардоштааш муолиҷа мешавад. Агар ӯ ба ҷарроҳӣ розӣ мешуд, то мавсими оянда пурра барқарор мешуд ва дигар ин мушкилӣ ӯро азият намедод. ҳоло бошад бори сеюм агар боз ҷароҳат бардорад, билохира Фати ҷарроҳӣ мешавад ва ин дафъа на камтар аз 3-4 моҳ пурра аз футбол маҳрум мегардад. дӯстон, қариб як сол мешавад ки мо бо ширкати Азия Маркет ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати Азия Маркет метавонед дороҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. Дору барои доғи рӯҳ ва пӯсти бадан, барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои дароз кардани муҳлати ҳамхӯбагӣ, барои рӯши мӯи сарбарорӣ ва дигар дороҳои даркории худро метавонед аз ширкати Азия Маркет дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда даромада занг занед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ба саҳифаи Азия Маркет даромада дар вақти харидорӣ кардани дороҳо промокоди гаюрфро истифода баред. Ссилкаи саҳифаи Азия Маркет дар описаниyaи ин видео.